бахшида ба 81 солаги шоири шӯҳратёри тоҷик Лоиқ Шералӣ дар Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон маҳфили ширу шакар таҳти унвони «Сайре дар шеҳристони Лоиқ» баргузор шуд. Дар маҳфили шоири халқи Тоҷикистон Фарзона, дӯстдорони ашъори шоир, дилбохтагони адабу фарҳанг ва аҳли қалам иштирок намуданд. Дар оғоз шоири халқи Тоҷикистон Фарзона ба сухан баромада доир ба таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар ба адибон ва нақши онҳо дар тарғиби арзишҳои милливу дастовардҳои соҳиби истиқлолӣ сухан ронд. Шоири халқи Тоҷикистон Фарзона аснои суҳбат аз хотирот бо Лоиқ Шералӣ ва ашъори ноби ӯ ибрози андеша намуд. зикр карда шуд ки шеърҳое аз Лоиқ Шералӣ боқӣ монда то имрӯз дар ҳама маҳфилу чорабиниҳо танин андоз мегардад ки маҳз ҳамин шеърҳо шоирро зинда нигоҳ медорад. Осон ки одаму шаро кӯдакӣ мегӯяд, бузургони ҷаҳон чун ҷамъ оянд, ту чун ёқути сурх андар миёна. устоди бузурги шеъри аҷам мавлои мо устод Лоиқ ҳастанд ки роятафроз ва парчамбардори шеър, муҳаббат, ишқ, бузургӣ ва наҷобатҳои миллати тоҷик мондаанд. ва мову шумо имрӯз саодати дидор бо ҳам дорем. боз ҳам бо шарофати устод Лоиқ ки ба рафтан намераванд ва ҳар лаҳза ки шумо шеъри устодро мукаррар мекунед, ҳамон лаҳза ҳам ёдрӯзи устод Лоиқ аст, ҳам зодрӯз. мисли ин ки устод 20 майи соли 1941 ба дунё омадаанд ва аммо санаи вафот надоранд. шумо медонед том бузургон омадан доранду рафтан надоранд. Лоиқ Шералӣ 20 майи соли 1941 дар деҳаи мазори шарифи шаҳри Панҷакент ба дунё омадааст. ӯ дар давоми умри худ якчанд китобҳоро ба имрӯзёну ояндагон ба мерос гузоштааст. Лоиқ Шералӣ муаллифи китобҳои Сари сабз, Илҳом, Нӯшбод, Соҳилҳо, Ташнадил, Хоки ватан, Марди роҳ, Варақи санг, Хонаи чашм, Рӯзи сафед, Хонаи дил, Офтобборон, Дасти дуои модар, Аввалу охири ишқ, Фарёди бефарёдрас, Ангораҳо ва Куллиёт мебошад, ки имрӯз дастрасии хонандагон мебошад. дар маҳфили адабӣ илова гардид ки устод Лоиқ ҳамон падидаест ки бо рабоиши бузурги инсониву шоириаш дилҳои ҳамагонро дар инҳисори муҳаббат нигоҳ медорад. дар идомаи маҳфил сарандагони маҳбуби кишвар Саид Қодири Ёқубов ва Умарҷон Қобилов бо сурудҳои дилнишини худ ки матни онҳо аз ашъори Лоиқ Шералӣ мебошад, хотири иштирокчиёнро болида намуданд. ректори донишгоҳ профессор Муъмин Шарифзода дар интиҳои маҳфил сипосмандии раёсати донишгоҳро ба иштирокчиён хосатан шоири халқи Тоҷикистон Фарзона расонида қайд намуд ки баргузории чунин маҳфилҳо ҷавононро ба худшиносиву маърифатпарварӣ, тарғиби ахлоқи ҳамидаи инсонӣ, инсондӯстӣ ва арҷгузорӣ ба ашъору осори бузургон раҳнамун месозад. маҳфили ширу шакари сайре дар шеҳристони Лоиқ хубу хотирмон ба интиҳо расид. бояд ёдарас шуд ки Лоиқ Шералӣ соли 1978 барои маҷмӯаи Хоки ватан ва Илҳом аз шоҳнома барандаи ҷоизаи давлатии Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ гарда, ғайр аз ин ӯ унвони давлатии шоири халқи Тоҷикистонро дорааст. моҳи майи соли 1999 бошад Лоиқ Шералӣ ҷоизаи байналмилалии Нилуфаро низ ба даст оварда буд.